Ассалому алайкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки пеш видеои маро дида будем, ман як чанд новустиёро гуфта будам ки умуман шумо ба фикри ман даракшам надоште он новустиёро и фикр мекунем ки новустиёи ман барои шумо маъқул шид. Агар маъқул нашуда бошад, марама дар поён бинависед чӣ хатогӣ кардагием, ман кӯшиш мекунам ки ҳамон хатогиёро ислоҳ кунам. Ман Шерханом як бор дига, чӣ хеле ки шумо медонем, имрӯз сар мекунем новустиёи ҳамин ҳафтае ки гузашт аз сари мо. Ҳам новустиёро ман шумо да гап занам. Ҳамин ҳафта ман новусти муҳимтарин дар ҳаёти мо шумо моҳи мартай, яке ҳаво гарм шид, яке ҳаво бо хунук шид, бо як бор гарм шид, бо як бор хунук шид, бо як бор гарм шид, бо як бор хунук шид и бо гарм шид. Явози ҳар рӯзи дига гарм ва моҳи март гарин гарм мешавад. Так, шоми 19 апрел дар майдони Ицхак Робина ки дар маркази Тел-Авив, яъне Израил, пикет баргузор гардид. Уман ами пикет ки ман ози шуморо гуфтам, пикет примерно дар маркази центри шаҳри Тел-Авив баргузор гардид ки примерно 2000 одамо дар уҷада ҷамъ шидан и хостанд ки раиси ҷумҳури Изроил, яъне Беньямин Нетанҳаню, бахшиш тамошобин азиз, Нетанҳаню, ман хушрӯтар наметавонам гуфта, эътироз баён карданд ки гуфтанд мо бисёриёмон бекор мондем, илтимос масъалаи моро бинем и мо пул надорем ва чӣ хеле ки ҳозир дар сурат дидесте, ҳамин одамое ки 2000 ҷамъ шидагиян пикет кардаистанд, ҳар яктаи ваё байни хичон 1 метр 2 метр дистанция доранд и дар ҳамин 2 метр уже маълум мешавад ки шаҳрвандони Изроил дар ҳақиқат қоидаи карантинам ҳатто дар ҳамин пикет иҷро кардаистанд. Короче, бачаҳо ҷамъ шиданд дар уҷада, гуфтиянд ки биё хай мо пикет мекунем, як масъалаи корро мебинанд. Ман як чиза ҳайрон шудам ки ҳамин суратро ҳозир дидаистам, ман мефаҳмам ки дар ҳақиқат Израилда хеле рангиён ҳамин пикет митинги ки дар дигар давлатҳо мекунанд, ку галагов мешавад, дар уҷада хеле вообще дида намешавад. Уҷада одамо абразована пешакӣ маслиҳат мекунанд, пешакӣ мераванд, як метр дуртар меистанд, мегӯянд эй бачаҳо уҷада бест, то дар уҷада бест, яъне хеле дур ба дур истода, яъне эътирози худшонро баён карданд. Умуман ин бисёр аз ҷиҳати культура, фарҳанг ва дигар чӣ фикр кунем ки бисёр дар ҳадди баланд қарор дорад. Умуман шумо ҳозир ҳамин суратро дидесте, худтонам уже метавонед ки фаҳме ки дар ҳақиқат бачакҳои Израил, Тел-Авив, шаҳри Тел-Авив, как раз ман ҳамуҷада мехоҳам бирам як бор тамошо кунам шаҳри чӣ хелай, яъне хушрӯ карантина иҷро кардаистанд, ҳатто дар ҳамон вақтам карантина иҷро кардаистанд. Малатсӣ. Пулиси штати Техас барои ёфтани модари мурғобии бачагунгашта кӯмак кард. Яъне чӣ шуда? Ҳозир чӣ хеле ки шумо дар видео дидестен, дар видео политсейский ай пуштиш мурғоби бачаҳоро бурдаистай ба тарафи очашҳо як тарафи дига мондагиай утко гум шидиян, яъне гап дар сари утка мера. Ман фикр мекунам ки шумо ҳаматон фаҳмиде, уткоро мегира политсейский ай пуштиш бурда очашонда мерасонад. Бечора очаш хеле вақт уткоро кофтаиста буд, наёфтак. Айси политсейский дид ки утко дар иҷада ба ҷоан то очашона кофтаистанд, сразу гуфта ки гӯш кунем бачагаллако бирен, очатон дар уҷа, биё ман шуморо барам. Гирифтам ки мебарам. Сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия хабар медиҳад ки як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аз коронавирус ҳалок шудааст. Хай якмин хабаре ки ҳозир ман фаҳмидаистам дар бораи як шаҳрванди мо ки якмин бора дар коронавирус ҳалок шуда, ман изҳори таассулияти худма изҳор мекунам, яъне изҳори нигаронӣ ва таассури худма изҳор мекунам. Пеш аз ҳама неким аколи маълум нест ки чанд фоиз ҳамин информатсия дастовер не, неким иҷада тибқи гузориши Азия Плюс, уже источник Азия Плюс гуфтаист ки ҳақиқат як одам аз олам чашм пӯшида ҳамин вирус. Хай иҷада бисёр гап абсужда кардан дар кор нестай, хулосаи гапам хеле информатсия омад расид. Шӯрои уламои ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 24 апрелро саршавии моҳи шарифи Рамазон эълон карда. Дар ин бора Sputnik.tg хабар медиҳад. Так ҳар сол рӯзи моҳи Рамазона шӯрои уламои Тоҷикистон эълон мекард ва эълон мекунад дар ояндаам
ва дар Узбекистонам шӯрои уламои уҷам 24 апрел эълон карданд, дар Тоҷикистонам ва якчанд давлатҳои СНГ ҳам ҳамин рӯза эълон карданд. ва фикр мекунем ки ин сол камака қинтарак мешавад барои одамои рӯзагиру одамое ки дар моҳи шарифи Рамазон рӯзаро пос медоранд, барое ки ози айни ҳол фикр мекунем ки дар ҷамоатҳо бояд одамо иштирок накунанд, ҳисоби ҳар хел вирусҳое ки ҳозир дар ин момент вуҷуд дорад, одам бояд кам беш пешгирӣ худша кунад. ман ба фикри ман силфа кардастам ханҷашо далид ки барои ҳамин фикр мекунем ки дар моҳи ин моҳ камака қинтарак мешавад мода. мо бояд ҳамин моҳ бо саброна бо як баҳои баланд фикр мекунем ки гузаронем. қарори уламои ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле ки ҳозир шумо диде ва ман шумо да гуфтам, ҳар сол қарори уламо мебурад. баъди қарор буромадан мо шумо тақвими моҳи шарифи Рамазон уже кӯчаҳо да мебинем ки мардум фурӯхтаестай як сомон меистад мегирию и дата и вақт соати муайян астае ки одам кадом рӯз аз соати чанд яъне рӯзаро пос будорам. барои ҳамин ҳар яктаи мо шумо медонем ки рӯза доштан бисёр баъд ба саломатӣ фоида дорад. дар жлудка бисёр масалан касалиҳо эмин медорад ва фикр мекунем ки бисёр моҳи пурбаракатай ва фикр мекунем ки худо хоҳад дар ҳамин моҳ ҳама чизо проблемаҳои мо шумо аз байн биравад. яъне моҳи шарифи Рамазон бисёр моҳи пурбаракат мебошад, барое ки дар ин вақт мо шумо рӯза мегирем ва дар моҳи рӯза гирифтан, дар вақти рӯза гирифтан организми одам тоза мешавад ва мо фикр мекунем ки не только ман фикр мекунем, ман ҳама медонам ки барои саломатиро нигоҳ доштан ҳамаи профессорҳои Америкаи дига ҷоҳо мегӯянд бояд одам камака гишна бояд бигардад. вақте гишна одам мемонад гардиши хун тезтар мешавад ва мо шумо бештар дар корҳои агар илмӣ эҷодӣ кунем бисёртар нафи калон дорад ва мағзсарам хуб кор мекунад. Королеваи Британия Елизавета дуюм яъне второй дар 68 солагӣ яъне дар зордурӯзи худ бе салют ҷашн мегирад. дар ин бора Таҷикистан Ньюс хабар медиҳад. яъне аз ин суханон бармеояд ки ҳар сол муҳтарама Елизавета второй яъне шоҳи Британия фақат ба салют байнами ҷашнҳои ҳама тарафа яъне ҷашнҳои пасишаҳрию давлатӣ ҷашн мегирифт ва бисёр салютҳои қимати ҳамо Европаро истифода мебурданд ва не только худи шоҳзан балки мардуман бояд ҷашн мегирифт. лекин имсол бо сабаби буҳрони иқтисодӣ худи занак яъне шоҳзан гуфт ки ба ман дар кор нестай, илтимос метавонӣ бе ягон салют бе ягон чиз яъне ҷашнам нагирем мешавад. мо хурсанд яъне мо мехоҳем ки ҷашн бисёри баъд пафс нашавад. ҳамихе хабарҳо омад дар интернет. ҳамаи мо шумо як видеоро ҳар рӯз мебинем. ин видео африканцое ки қатъи гроб рақс мекунанд. ба русӣ меша люди танцуют с гробами. як бор дига дар ютуб метавонӣ пахш кунем. ина мо ози як отрывкаи видеора мемонам. ина ози дидестен дар ҳамин отрывка чӣ хеле ки дар инҷа дидестен 7-8 одам гроба меқапанд, яъне одам мемира и африканцо гроба қапида рақс мекунанд. ман яхе вақтҳо хеле видеора мебинӣ камакак зиқ мешӣ, камакак ҳайрон мешӣ ба гапи ҳамон рӯз да ёд мезанада ничего вообще ничего не понял, но что-то интересное. бо як хабари нав шумо медонед мем чие? меми нави ки ҳозир мо шумо гап мезанем и ҳамон бардоштани африканцое ки ҳам мебардоранд гропа и ҳам рақс мекунанд. ҳар рӯз мо ҳамин видеоя мебинем ҳам дар шабакаҳои информатсионӣ, дар Инстаграм, дар Фейсбук, дар Ютуб, дар ҳама ҷо мебинем ки ҳамин мем ганда популярне. медонед кадомае? ҳамон гуфтагим африканцо. примерно видео дар як муддати кӯтоҳ примерно 2,5 миллион просмотр гирифтае ки дар оҷада шумо метавонед дида ки як қабила дар Африка
вақте ки ягон хешеш очаш оташ ягонташ мегзарад дунё ивая гур мекунанд и ранги ҳама гирьяна мекунанд пеши мурда даву и мурдара просто да гроб мемонанд рақс мекунанд ба хурсандӣ ура ҷавоб метиҳанд. Якум ман фикр кардам ин видео ягон шӯхия ягон бузия на самом деле ам хеле қабила вуҷуд доштай и ҳамин қабила намехостад ки мурдаро ба як зиқӣ ҷавоб батиҳаву балки просто ба як хурсандӣ ба у дунё ҷавоб бишти. Як ҷиҳат ман шумо фикр мекунем ки ҳамин гап шумо да таъсири хича расон. Шумо метавонед дар комментария бинависед ки чӣ фикр доред. баъд гуфтани агар нидай бох агар мисол шумо хосте хеле одаморо даъват кунед, шӯхӣ мекунам, агар ӯ мехостанд ки даъват кунанд, масалан дар Африка мешуди, агар шумо мехостед даъват кунед хеле одаморо, нархи хеле одамое ки ритуала мебаранд 500 то $1000. занг мезанем, меге алло салом алейкум, ҳамин ҷода фалони фалон ҷода мурда шудагиай, биёин хизмат кунед ва ё мебиёнд. Чихеле ки мо масалан ҳофизоро даъват кунем ва ё масалан ҳамин группаро даъват мекунанд ва ё мебиёнд хизмат мекунанд дар ҷанозаи шумо. Дар дунё 7 миллиард одам гирифтори коронавирус шуд. Тибқи гузориши Forbes ки аз университети Колорадои Хоксон Ҷонес гузориш дода шуд. Ҳаки мо шумо ҳамамон медонем ки ҳозир ҳамин масъала бисёр масъалаи доғи рӯза бигирем. Ҳар рӯз информатсиё поток ҳар ҷо омада ист. Якташ мега 1 миллиард коронавирус гашта, якта дигаш масалан 5 миллион мега ва аниқтараш дар иҷада бояд мо шумо бигем ки 1 миллион ай, яъне ҳами хеле гирифторо пайдо шидиянд, вале то кадом дараҷа ҳамин гап ростай ё ки буқа масалан аниқ неста, вале Forbes мега аниқай ва ҳами хеле 1 миллион уже гузоришҳо омада шудааст ва ма фикр мекунем ки просто як гриппа ягон хеле чизи зиёдӣ ҳам неста. Мо бояд вообще натарсим ҳамин чиз, барое ки хеле гриппа просто эҳтиёт кардан дар кора. Шумо чӣ фикр доред? Трамп барои пешгирӣ кардани коронавирус муҳоҷиратро ба EMEA манъ кард. Ма ӯ сол хостам бирам EMEA да грин карта падават кардам, оли ждат кардастан ки грин карта ман мебияй. И сол фаҳмидам ки хеле масъалае бо и сол бо Трамп эълон намудае ки масалан раҳо маҳкам меша ба хотири пешгирии ҷойҳои корӣ. Ба фирма Трамп метарса ки ҳозир бисёр одамо гастарбайтеро бо мераванд Америка, мардум бесоҳиби кор меша, экономика поён мезана и так далее. Лекин и масъалара недавно худи Трамп дар твиттериш нависондак, то кадом дараҷа оли асоснокаи қонун маълум нестай, вале Трамп бисёр вақтҳо гап мезана, ягон короша иҷро намекунад ва фикр мекунем ки иммигратсия буд мемона ва то охира мерава. Ягон кас иммигратсияро манъ карда наметавонад, барое ки Америка барои ҳамаи, на ин ки барои як одам як муайян, барое ки ҳамае ки мигрантое ки дар Америка агар таҳқиқ кунем ҳамаш ай хориҷа омадагие ва то ҳозирам иммигратсия поток рафтаистай. Хай ҳамаша вақт нишон метаҳад, бо ояндада мебинем. Макдоналдси Москва барои кормандони худ 60 миллион рублей ҷудо кард. Чӣ хеле ки мо шумо медонем, дар момент дар Москва карантин эълон шудагия, бисёр одамо дар вуҷуда дар хонаҳошон мондагиянд ва бисёр кормандоне ки дар Макдоналдс кор мекарданд, ҳозир дар ин момент бекоранд. Я хелошон кор кардастан, я хелошон масалан аз ҳисоби буҷет кам буданаш ихтисор шудан. Барои ҳамин Макдоналдс ба хотири ҳамин як группаи махсуса ҷудо кард ки шитобе ки поддержкаи ҳами хеле одамора куна, ҳамон одамое ки кор мекарданд дар Макдоналдс ҳамонро поддержка кардастай ва намегузорад ки ягон кормандаш масалан бекор бишина ва беойлик бишина. ҳатто одамо ихтисор кардагишам ҳозир дар момент ҳар моҳ ойликҳои хичона гирифтаистанд ва кормандони Макдоналдс ҳамаш розиянд аз ширкати Макдоналдс. назар ба дигар одамое ки ваъда метаҳанд, мегӯянд мо метавонем сума наметаҳанд, Макдоналдс уже пешакӣ 60 миллион рубли хича мехоҳад ки сарф кунад барои кормандонаш. Дар ин видео чӣ хеле ки шумо дидаистед, президенти Бразилия биромада ба пеши мардум фаҳмондаистад мардума ки
агар мо шумо кор накунем, агар мо шумо дар карантин бишинем, агар мо шумо дар хона бишинем, яъне мо шумо наметавонем ки экономикаи Бразилияро болимени баландтар бардорем. барои ҳамин ман ҳамин видеоро дида рости гап ҳамин нотарсияи мардака фаҳмидам ки дар иҷада мард рӯ ба рӯи халқ биромада ҳамин гапҳоро гап зада истай нобаста бисёри ҳозир мегӯянд ки бояд карантин шавад, лекин дар асл мо медонем ки на давлат, на общество, на ҳечи бе экономика зиндагӣ кардан наметавонад. Барои так худи раиси Бразилия мегӯяд ки 3.70% одамо гирифтори коронавирус мешавад. Аз ӯ дар чем хона да мо бишинем, биёи кор кунем хубтарай, яъне бозам хубтар мешавад барои экономика ва арзонтар меғалтад. Чӣ хел шумо меред хонатон да мешинем. Ман фикр мекунам ки решение соз кардагиай ва мардум ҳозир дар ин момент кор кардастанд дар Бразилия. Дар Владикавказ пикет эълон шуд. Чӣ хеле ки дар видео дидестен шумо бародаро, апо, хоҳаро, ако ҳаматон дар иҷада мардум ҷамъ шудагиай эътирози худша нисбати правительство нишон додастанд. Гуфтаистанд ки мо бекор мондагием, кор нестай, хулосаи гап мо наметавонем дар дунёи хона бишинем, биёем мо бироем вай кунем. Ва иҷада одамои мусаллаҳ военӣ ҳамроҳи шаҳрвандони оддӣ камакак гуфтушунид мешавад ва баъди гуфтушунид тарафи якум ба тарафи дуюм яъне мегузарад ва ҳамашон бо як қарсак силавикора қабул мекунанд ва силавико мегӯянд ки мо ҳамин мардумем ва мо намехоҳем ҷанг кунем, мо шуморо мефаҳмем ва биёи ранги чӣ хеле ки шумо мегӯед ҳамхел кунем ва митингам фикр мекунем ки бо ҳамин халос мешавад. Хай ман ҳамада гуфтам ки тибқи гузориши Forbes 1 миллион шумораи гирифторони коронавирус шуданд дар тамоми дунё. Дар ин бора университети Ҷонс Хопкинс яъне маълумот медиҳад зиёдаи 51 000 одам яъне аз олам чашм пӯшиданд ва 208 000 дигари онҳо яъне виздаравели яъне саломат шидианда соз шидианд. Ва аки гузоришҳоро аки то кадом дараҷа роста ё ки то кадом дараҷа ҳамон одамо ҳамин намуд касал мурдианд, так-таки ҳар сол ҳар рӯз дар одам дар тамоми кураи замин чандин ҳазор одамо мегузаранд ва так-так то вақта гузориш набуд. Акози вақте ки ин маълумото сар шиданд, хеле маълумото уже дар дасти мо шумо ҳастай. Хай ҳар яктаи мо шумо бояд фикр кунем ва ковем бинем ва фикр мекунем ки бисёр касалиҳо ҳастанд ки одамо бисёр касалиҳо мурдастанд. Так шумораи одамое ки истифода мебурданд Windows 10-ро 1 миллиард одам расид. Яъне шумораи истифодабарандагои Windows 10 ба 1 миллиард расид. баъди эълон кардани ҳар намуд карантин stay in the home, stay safe, шумораи бисёр одамо дар Windows ҳам зиёд шуд. Так ҳама дар Android ва Apple мо шумо истифода мебарем, вале Windows ҳам бисёр бурд кард ва фикр мекунем ки имсол соли истифодабарии интернете, барои ки интернет бисёр кор мекунад ва ҳама дар удалёнка шида корҳои худшона идома додастанд. Ва благодаря интернет мо шумо ба ҳамдигар наздик мешавем ва корҳои худмона метавонем ки дар хона шида ҳамон лозунги be safe, be home истифода бурда ва дар хона истифода бурда зиндагии худмона пеш барем. Хак намедонем то кадом вақта ин кор давом метиҳад дар тамоми кураи замин, лекин ман бисёр вай шудам, бисёр ёд кардам самолёта шида мисол ягон ҷо рафтанам. Я таманеу ҳама. Ширкати Apple барои дефицит будани iPhone SE, iPhone SE Plus шояд дар моҳҳои аввали соли 2021 ба фурӯш барояд. Дар ин бора аналитики машҳур Мин Чинко яъне маълумот дод. Мин Чинко пас яна пешай ягон аппарати Apple биромаданаш фақат гап мезанад ки масалан фалони ша масалан порсол AirPods Pro биромада буд, ҳеч кана намедонист AirPods Pro сифат ва афташ чӣ хел мешавад, ки Мин Чинко пешакӣ суратшам уже дар
Twitter ва дар вебсайти худаш пешниҳод кард ва ҳама фаҳмид ки AirPods Pro чӣ хел мешавад ва баъди нишон додан дар ҳақиқат AirPods Pro ба гуфти авай мешавад. Яъне ай гуфти ин мард маълум мешавад ки iPhone SE соли 2021 мебурад ва гап астае ки ширкати Apple мехоҳад якам беш захираша зиёдтар кунад, барое ки аксар вақт вақти баромадани телефонҳо шояд имсол фурӯш зиёдтар мешавад, барои он ки аксарияти бисёр одамон дар хона мешинанд ва бояд доступ дар интернет шавад. Барои доступи интернет ҳатман чӣ даркор карад? Телефон даркор карад. Чӣ хел телефон даркор карад? Apple даркор карад. Ва барои чӣ Apple даркор карад? Барое ки Apple арзонае. Нархшам $399 мешавад. Барои ҳамин ҳама iPhone арзонтарин ва навтарин метавонед ки соли 2021 харидорӣ намоед. Хулосаи габи намехе буд новустиҳо камбудиёро дар поён бинависем. Ман агар ягон ҷода хатогӣ карда бошам, ман ислоҳ мекунам ва кӯшиш мекунам ки ҳар яктаи шумо дар инами колокольчика ё ки ягон лайка ҷиқӣ, барое ки лайк маъно дорад ки шумо меҷиқед ва тамошо мекунед. Ман дарчи бо кӯшиш мекунам, ҳаракат мекунам, кор мекунам ки то ки чизи нағз ва чизои интересина шумода нишон диҳем. Якҷон ташаккур, раҳмат барои шумо ки маро тамошо мекунед ва ман шуморо ҳам нигоҳ мекунам ай тарафи камера.